ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубаин, саломатиётон хубае, настеренотон созае. имрӯз вақт ёфтем барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем. неки бисёр видеои зурай бардро заминҳои фурӯшӣ ҳастай, квартираҳои арзон ҳастай, чӣ хеле дастурат десен ва хонаҳои заминӣ мешава. марҳамат, видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунен. хулоса боварӣ дорам ки шумода махқул мешавада. аз куҷое ки хона, замин, квартира даркорад дар комментария бинависен. ман ҳастим иншоалло арзонтар ёфтам, барои шуморо реклама мекунам. ва касе ки хонаҳа, мошина, чизе барои фурӯш дорем бардро, инами рақамҳои десен, ними рақамҳода имо WhatsApp шуда бинависен. мо дар видеоҳои оянда чизе ки роӣ мекунен, реклама мекунем. ҳамун як дона лайки бепла маёто наброрен, касе меҳмонен, подписатсия кунен. ана ки мерем оста рафтем. дӯстони азиза, ман ака навора сар кардем, бо диққат хушрака гӯш кунен. 1 миллиони имрӯзаи мо бардро хонаи фурӯшӣ заминие қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, тарафи Расвет шуда будай. 8 сотиқ заминда 3 дархона кардагия. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонт дора. ана 2 дархонаш бардро ремонт доштаю, 1 дархонаш қати кухниш ремонт надоштае. хай бардро мисол насум боша мехариш, намуд 2 дархонае ки ремонт дора, медрои зиндагӣ кардан мегирӣ. дар ноҳияи Хӯросона 8 сотиқ замини калон, 3 дархона, нархиш 145 000 сомонӣ мега. номерои телефонша хай намондагиём, касе харидор бошен, занг бизанен. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. ҳозир хонаҳоро гап мезанем, баъд квартираҳои арзон ҳам ҳастай. барои ҳамун ёнбош кунед то охири видеора. бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Сомонӣ, лави роҳи Калонда будай. дар 1 сотиқ замин 2 дархона, 1 калдор кардагияй. ба ният дырнаш дай бардро ремонт дора мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ҳоҷатхона, кухниш бериндай, ҳуҷҷатош 100% ову светиш пастаяни ҳастай. хона бардро ба чизи чораш фурӯхта мешидай, мақсад мебел, термос ва дигар чизош. сӯрошни пулуш дар корай, нархиш 146 000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. ҷои хуб дайне ки бардро ба чизи чораш ана 146 000 сомонӣ дар ноҳияи Вахшай. номерои телефонуш аст, занг бизанен. дӯстони азиза, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бисёре бардро менависанд ки шаҳр Турсунзода ана квартираи арзон биё, бардро ина квартираи арзона ай даст натаен. хушу гӯш кунен. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, сеюм микрорайон шуда будай. духонага дар 6 этаж қарор дорад, 68 квадратни метрай. ову свет ҳаст бардро ремонти хона, ана шкатур ва монтажи светша кардагиян. ҳамомуш бардро отдельниай, ҳоҷатхонашам отдельниай. ҳуҷҷатош 100% дом лифт дора, қариби хонада мактаб садиқ ҳастай. ҷои беҳтарин дай бардро, нархиш 185 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи зур бардро. духонага бори дигар мегум то бардро дар шаҳри Турсунзода 185 000 сомон охири нархиш будай. дӯстони азизам, ана бо як квартираи фасони дига. иншам нархш арзонтарай, марҳамат, касе ки пул дорем бихарем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсиш будай. кӯчаи Қаҳоров. як хонага дар 4 этаж қарор дорад, кухни, калдор, ҳамаш отдельниай. 33 квадратай бардро, ову свет, мисол ҳама шароитош хуб будай. ремонташ дастурат маълумай, нархиш 250 000 сомонӣ мега. чӣ хел нархи зур бардро да. бисёри на шаҳри Душанбе квартира мегем бардро, ина ана 250 000 сомонда метавонем ки нами як хонага дар 4 этажа бихарен. бисёр мисол мада махқул шид неки. номерош ҳаст, занг бизанед. дӯстони азизан, ака мегзарем ба 5 эълони имрӯза. бардро ина як хонаи беҳтарин дига амада роӣ кардан дар WhatsApp-ам, хушу гӯш кунен. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, дар Саркорон истагияй. ноҳияи Муминобод дар Саркоронаш будай. 30 сотиқ замин дора, 2 дархона, 1 калдор дора. ову светиш пастаяни ҳастай. фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ мега. бешухи нархи созаёзи 75 000 сомон да фақат ҳамун 2-3 сотиқ замин меоине ки бародар хонара 75 000 сомон фурӯхтесай. нархи хубай бардро 30 сотиқ замин дар ноҳияи Муминобод. ана бо як бор дига мегум тон ки 75 000 сомон занг бизанед.
мегзарем ба шашум элони имрӯза неки масъалаи лайкҳоро фаромӯш накунед дӯстони азиз. Ана як замини фурӯши дига нархш созаидам. Замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон 5 сотиқ замин дорад дар хонаи Времянкай, неки болош оли нопӯшондае. Соҳиби замин мегӯяд ки замини фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар фурӯқатш бидай 5 сотиқ замин гирди забор қати маҳкам дар хонаи Яврапӯш дора. Ана болош маҳкам нестай, документош 100% кардагиян, ов, мактаб, масҷид, короче ҳамаи чи наздик бидай, ҷои созай, нархиш 95 000 сомонӣ мегаҳад. 95 000 сомон бардро 5 сотиқ замин дораву дар хона озда сурат мебинед. Номерои телефонаш ҳастай, хай бардро занг мезанед, мисол бо дига маълумотошам мегиред. дӯстони азиз, тамошо кардесен? тамошо кардаам, мегирен мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. Бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, неки бисёри бардорам нависа буданд ки шаҳри Кӯлоб квартира арзон биёв. Ана бардоро дар комментария бинависен аз ки ҷо квартира замин хона дар курай. Бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, чӣ хеле гуфтам, дихонага дар 7 этаж қарор дорад, 57 квадратный метр, домои пешинаи хонара нав ремонт кардагиян. Соҳиби хона мегӯяд ки срочна хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, воқеъ дар маҳаллаи 9 микрорайонаш бидай, доми Беги Сабур таъҷилан фурӯхта мешидай, яъне ки бардоро срочна фурӯхта мешидай. Дихонагаи дар шаҳри Кӯлоб, чӣ хеле гуфтам, нархиш ана 150 000 сомонӣ мегаҳад. Хай занг мезанем, бардоро дига маълумотошам мегирем. мегзарем ба 8 элони имрӯза. Беостозта гап занем ки як хелет бардоро бонаген ки фиррас када гап зеси, чӣ гуфтеси? Хай осташ мегирем. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Масҷо. Як хонага дар 1 этаж қарор дорад, 42 квадратный метрай. домои пешинаи бардоро хонара без ремонт коробка гуфтагия, неки хай ремонташ миёна бигем мешавад. соҳиби хона мегӯяд ки як хонага ана дар тарафи Дом култура. харидорои аниқ занг бизанед, нархиш 130 000 сомонӣ мега бардро. Як хонагай дар ноҳияи Масҷо 130 000 сомон. харидоро занг бизанед, бардро номерои Тоҷикистонай. мегзарем бардро ба 9 элони имрӯза. аз ки ҷое ки хона замин квартира дар курай дар комментария бинависен ва ҳамуя дона лайки бепалам аёто наброрен, я балокнен лайко ҳазора 1500 шава бузург мешавада. бардорои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дихонага дар 2 этаж қарор дорад, 63 квадратный метр, ноҳияи Ёвон, райони Ҷомӣ нависаги бардро. домои пешинаи хона ремонт дорад. соҳиби квартира мегӯяд ки срочна хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дар Леснай нависаги бардро. харидорои аниқ занг бизанед, нархиш 180 000 сомонӣ мегаҳад. дихонагай. харидоро занг бизанед, хайна номерои телефонаш ҳастай. бисёри бардоро менависанд ки шаҳри Душанбе ягон квартираи арзонтар бимонем. бардоро ин як квартираи фасони дига хуршӯ гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 1 этажаш қарор дорад, 27 квадратный метр, райони Сино. дом бардоро навастройкаи хонара нав ремонт кардагӣ бидиянд. шаҳри Душанбе тарафи Гипраземашда бидай, нархиш 151 000 сомонӣ мегаҳад. бисёр нархи хубай, неки хай дига маълумотош навистагӣ нест, бардро хай мисол занг мезанед, дига маълумотошам мегирем. як хонагай дар шаҳри Душанбе 151 000 сомонӣ. бародарои ҷун мунда набошен, ана мегзарем бо ба як квартираи навбати дига. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе Шам. як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 32 квадратный метр, райони Фирдавсӣ, дом навастройка, хонара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мегӯяд ки срочна квартираи фурӯшӣ тарафи автосентр Саховат пеши таксиҳои Кӯлоб, евроремонт кардагия чӣ хеле дастурат десен, пула метиву медрои зиндаги кардан мегирӣ. нархиш 165 000 сомонӣ мегаҳад. бисёр нархи хубай, неки харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. ин квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. дихонага дар 1 этажаш қарор дорад, 55 метри квадратияй. домои пешинаи бардро хонара нав ремонт кардагӣ бидиянд.
хонара ремонтш хай нав будай, духонага дар ноҳияи Ҷаббор Расулов чӣ хеле гуфтам. соҳиби квартира мега ки ана рӯ парои мактаби 17 да будай. Нархиш 190,000 сомонӣ мега. 190,000 сомон арзонам мекна, алишам мекна. номрои Тоҷикистонай занг бизанем бемалол. дӯстони азиз, монда набошен. мегзарем ба як квартираи навбати дига. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа. дихонага дар 2 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. думои пешинаи бардро хонара нав ремонт кардагиян. соҳиби квартира мега ки срочна хонаи фурӯшӣ, мақсад квартира дар ҳамин сентрш будай, сентри шаҳри Бохтар да будай. нархиш 175,000 сомонӣ мега. бисёр нархи хуб, не ки нархшам хидмдан маъқул шид. дихонагай дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, 175,000 сомонӣ. харидори аниқ ба занг бизанед. дӯстони азиз, ана монда набошен. ҳамин чақчақа давом метем, мефурам ки буд нашава. ҳамин хононе ки ака афсус буд чид. касе ки то охири видеора қатима тамошо кард бардро, ана дар комментария рақами 5 бинависен. акам мисол чӣ хеле ина мактаб мерай баҳо метаку, мисол маълимай баҳо метаку, баҳои ана 2, 3, 4. шумо 5 амада бинависен, бо мо хеле хирсанд мешавем. як рӯз пас, ду рӯз пас барои шумора наворои хуб мекунем. ҳамин дастгирӣ кардан гира, иншолло навигариҳо ай пеш айда бардро. ва чӣ хеле ки дастгиритонам хеле асисидагия, мисол 10-15 ҳазор тамошо мекунене ки 1000 лайк мешава. ман намедонам бардро ана ай 10,000 лайки дагҷо туғри мегира. мегӯям 9,000 дигар ягон американс тамошо киса боша. хай бардро ана гапа бисёр намекунем ки хеле да яке нафора ба безеб мешавада. фақат лайкора биҷиқен, ана касе мемонед подписатсия кунен ва дар комментария бинависен ки аз куҷо хона, замин, квартира дар курай. агар мада арзонтар роӣ кардан, ман насиб иншолло барои шумора реклама мекунам. ана то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. хитона фақат эҳтиёт кунед. хай.